Консерти Дӯстӣ навои дӯстӣ дорад. Шӯъбаи вилоятии филармонияи давлатии Ӯзбекистон дар шаҳри Самарқанд консерти бошукӯҳи худро зери унвони Консерти Дӯстӣ дар шаҳри Душанбе баргузор мекунад. ҳунармандони маъруфу хушсадо Отабек Абдуалиев, Dona dona so'zingiz biram biron ekansiz. Озода Аҳмадова, خواهران خواهرانی مهربانی من ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон ва Ӯзбекистон Мардон Мавлонов, Mayda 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 oh şu mayda Эркин Қайтаров Arsak çalinglar tekrar anandaysin aliyat ва ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон Асатулло Атоуллоев. Kaybi duravam sayri Samarqandu Bukhara дар як саҳна хуштарину ҷазобтарин таронаҳои худро месароянд. Макони баргузории филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Ака Шариф Ҷураев, 9 декабр соати 17. Телефонҳо барои тамос 501 93 22 00 ва 007 07 48 88.